Ассалому алайкум. Ин барномаи Кит Шоу ва бо шумо ман, Баҳоваддин Хонҳоҷиев. Сарпарастони барнома ширкати Файзи Расул, Кӯдакистони Арча, дории Лактаспе ва ҳамкори барнома фотозона Иванте. Ассалому алайкум. Ассалом. Шумо нағзме? Шумо дурустми, нағзми? Раҳмат, нағз. Шумо дурустме? Коро чӣ хел? Зӯр, шумо чӣ? Раҳмат, зӯр. Мана моям гӯяд, имрӯз барномаи Кит Шоу съёмкаш будааст. Як биромда омдем. Шумоям омдидме? Ҳа. Нағз риста омдидме? Ҳа. Хел фасон шуда омдид имрӯз, хушшурӯ. Чера фасон шудед, манам фасон шуда омдам. Манам фасон шудам. Имрӯз ҳардум медонистем, фасон шуда омдем. Чӣ хел зӯр. Умуман барнома фасон шуда омда накарда? Гап нест. Шумо вақтон чоқ будааст, а? Асар ҳам шумо? Ҳа. А хуторикитон? Ҳа. А чанд солагитон ҳам? А 3 солагӣ. А 3 солагитон. Шумо эстонада ҳай 3 солагитон. Ҳамо хандакӣ мешидед. Гап нест. Ҳамин вақтчоқ бошид нағз. Умуман барои ҳами ҳар як аку бачаи ман мепурсам, ҳамин саволо гӯед. Чо кунад, ки ҳамихел шумо бояд вақтчоқ гардад? Умуман ҳаётда кору бориши зиндагии ӯ накунад. Чо кунад дар кор? Чӣ хел кардем шумо бояд вақтчоқ гардан одамо? Секреташ зеҳмине? Баъз баъзе сокча, об. Об. Хӯрандме? Ҳа? Ин секреташ ҳаминанде? Ехти, мана одамо намедонад. Ҳамин ҳам ту настроениешон вайрон шавад, хебе якта сокча гирон хӯранд. Детский. Обчаш чӣ? Чӣ обча? Обча, сокча хеле ко. Умуман ягон чизе ки напитик, хӯрда шавад. Зӯр. Шумо зе хӯрда омдед имрӯз? Имрӯз ҳама чиз мехӯрам. Ҳама чиз. Ҳама чиз. Не, ҳозир барои настроениетон зӯр шуданаш зе хӯрда омдед? Авқотои хотир биём. Авқотои буватон. Авқотои буватон хӯрдан шумо вақтон чоқ мешавад. Ба маза. Ба маза. Бо сер мешед. Зӯр. Номатонро чанд сола напурсидам ман ёқ? 6. 6 сола. Номатон зе буд? Муҳаббатхон. Муҳаббатхон. Ана. Муҳаббатхон. Худаш номатонам хушрӯ будааст. Ҳамин чеҳра хандон, а? Зӯр. Шумо якта худтоми духтарчи ё бо чандта ака укотон ҳая? Дута бучам ҳай. Дута бучутон ҳая. Ваҳоям шумо боеми? Аман калон. Не, шумо боем хел вақт чоқ кардми? Ё эми диги хем ва характерошон? Не. Ман боем. Чиста шумо боем. Се кас яхе. Зӯр. Имрӯз ку зе тайёр кардед шумо ман бе барнома. Кадом ами гапои ами ҳамин ҷур рафта ман мегӯям гуфта ягон русска мондги гапо ҳайме? Кадом гапо? Шеър. А шеър русска омдид ман бе. Ҳеч кими нагуфтид, нагуфтид нахоҳ шеъре? Якта ман бигуфта метидми? Я бигуфтед чи? Арча ҷон, арча, шодом омадӣ, ба хонаи мо меҳмон омадӣ, шохчаҳоятро бо бозичаҳо оро бидодем то шаби зебо, бо бин дасти худ гирифта моён, гирдо гирди ту гаштем суратхон. Вай, қандаша занат. Ин шеъре декабр ба гиромонид беҳтар буд. Зимистон бе. Ягон баҳоронаш нестми? Баҳоронаш нест соли. Ҳама декабр ба шеър аз ёд кунӣ тайёр меданд аст ёқ бачаҳо. Шумо боғча меридми? Ё мактаб ме? Не, имсол мактаб мерам. Ҳамин сентябр мактаб мерид. Мактабо чӣ хел тайёрӣ? Зӯр. Зӯрми? Кадом мактаб ба кудар омдед? Мактаби Тоҷикистонда. Мактаби Тоҷикистон ба? Ҳамин хел мактаб ай? Ҳа. Прям мактаби Тоҷикистон. Куҷонда ва? Али куҷонда буд? Али куҷонда буд? И мактаб даром ду реша айзо намедонед моли? Бо гум шуда дига мактаб даром набуред? Сентябр бу. Бучам ҳаянҷанда. Хайрат бучтон ҳаяна. Бучам ҳам ҷо мехонад. Мактаби Тоҷикистон анде. Ҷош интерес шуд ман ба куҷо обдаст? Мактаби 5. А, мактаби 5. Ана. Тӯйхонаи Тоҷикистонро медонем, ку мактаби Тоҷикистонро медонистам де. Ман тӯйхонаша намедонам. Шумо тӯйхонаша намедонед. Ман тӯйхонаша медонам, шумо мактабиша медонед. Чӣ хел зӯр. Гап нест. Шумо бо ҳамин саволам ҳай гӯед. Ман ҳозир вақти гармӣ. Вақти гармӣ зе мӯл мешавад? Об. Об мӯл мешавад. Ҳама мефурӯшад, биромда. Йогурт, Сони компот. Пашша чоғ мӯл мешавад, а? Ҳавои гарм. Ҳавои гарм. Намемонад чиштан ба якта ҷо, ҳамаҳои чо кидан дар кор? Ҳамоҳоя куштан дар кор. Кушаки. Маҷбурам намешад, вай зих мекунад, бзз ка мегардад. Ягон шумо нервитон бирисидагӣ будме? Кай нервитон бирисид? Яккала. Вечно нервитон бирисида меистад. Сони қабда паши кушака чон кунед? Бикушам. Метонид меохе? То шумо задан ва парида намебаровадме? Не. Секи афшаш мерам. Метонид. Ким ёд дод шумо? Худам. Худтон ёд гирифтед, молодец, гап нест. Ҳамин сони паши миғил мекушам дастку, хун мехӯрад ку? Хун мехӯрад. Медонидам я? Хуни агар боёе хӯрад, одами бое, баям бой мешавад боето? Ҳам? Чӣ хел бой мешавад? Пулдор, чиздор. Пашее? Ваҳоям бизнесошо эме? Чӣ хел шуда бой шудаш мумкин ваҳо? Хуни боё мехӯрад, сен бой мешавад. Ва хун мегузарад ку? Хун хун ки соне бой мешавад. Беҳтарин. Логично, як ҷиҳат. Тӯри. Соне чӯ одамо гӯяд авқотшо сурат мегиранд. Аҳамият додагим шумо? Пеш аз авқота хӯрдан ё ресторан меранд, ё хонашон мегӯ авқот тайёр кунанд, якта сурат мегиранд. Ҳа, барои фасонагишамон мепатон. Ман мо инҷо ресторан бомдем. Ана, ана шумо дидагиан хеб инчи. Хонагиҳо шумо хе мекунам? Бучтон ме? Не, бучам худам. Худатон ким? Ва амам. Аматон. Вечно сурат мегирам авқотое? Ҳа, ама ҳама мегирад. Чо мекунанд сони вай суратое? Мепатон ядиргошон бе. Ядиргошон бе. Ана дидиме чӣ хел авқот гуфта? Алам оварда мешина. Американда бош нагар. Американда бошам. Аматон американда ме? А онҷо дили ва ё ҷусондра? Дидосим мо зи худ шитим гуфта? Ман ваҳоям сурат гуфта мефсонам. Сони ваҳоям алими шумо мебиёранд? Моям мана гуфта? Питса. О, ана американский авқото. Моям питса када фисонда гуфтем. Америка ве? Сураташега, суратча гӯйде. Ман ҳозир питса пухта самолёт бе дода фисондид мегуфтям. Беҳтарин. Хебе барои яддиргирве нишон додам бе сурат мегирам. Тамом, зӯр. Умуман одамои калоно, хай баччиам ҳозир гӯем хато намекунем, бе интернет метавонам? Баъз баъзе. Чӣ хел баъзе баъзе? Баъз баъзе метавонам. Маҷбуранд, агар интернет доштагӣ бошад, дига илоҷ нест. Ҳамин телефон, интернет ҳамаш нест шавад. Чон кунед? Бозӣ скачать. Бозӣ скачать. Одамои калоно бозӣ намекунанд ку? Не, майдаода. Калоно чо кунанд? Калоно телевизор дида мешинанд. Телевизор бинанд, вақт холишон беҳтар. Ё кор кунанд ме? Ё кор кунанд, ё телевизор бинанд. Аҳадуш якташ. Кор кунам пул меёвам ё телевизор бинам пул меёвам? Кор кунам. Кор кунам. Ихеби кор кана кор. Сони ман ҳозир мактабиш меоям, аз сентябр мерид. Чун саҳар ки мактаб рафтан дар кор? Саҳар ки, чунки майдаҳо саҳар ки ё камост. Эм чун саҳар ки? Чун баъди обед не? Бегоҳ телефон не? Барои вай кадам. Тез ҷавоб метиҳам ку? Тез ҷавоб метиҳам. Тез дарс мехонед, мебуред. Обед бомда чон кунед соне? Обед ба омда бернои мерӯед. Чон кунед? Мерӯед. Бернои мерӯед. Хозяйственный будед, деашма? Хонаи аппаяш. Буватон полный дам мегуфтиган, шумо аппаи кор шувед. Авқотам ки метавонам нагӯед бо? Не, оле. То ин дарҷа ку хозяйственный не, оле. Кадом авқот бихуштон ҳай? Авқоти вуҷдонам бо ошпаловашон бе. Ваҷонтон бе хиёлтон пазид мешавам ошпалов? Ёд гирид охе? Ёд мегирам, чун миноям ёд метиҳад. Шуд, тамом. Калон шавед, а? Ким мешид ту калон шавед шумо? Калон шавед бува мешид, бува мешид. Бува мешид. Беҳтарин, зӯр. Бува шуда сони ош мепазид. Шумо духтарчитон бе? Духтарчи ми ё писарчи маъқул мешумо бе? Аслаш ки духтарчи. Аслаш духтарчи. Духтарчи духтарчи бо нақстар мефаҳмад? Писарча шӯх мешавад. Писарчо шӯх мешавад. Хуштон не шумо шӯхове? Ба маъни бошад, а? Чӣ мекак? Мана худатон боин. Зӯр. Гап нест. Яъне сони шаб одамо гӯяд баъзеашон холодильника кушоде, чизои бамаза бамаза мехӯрд. Чунки барои вайшон авқоти бемаза мекунад кузаншон. Вай хеле кушода. Авқоти бемаза бегонинда хӯрде, дурӯқа номаш бе. Сони шаб ҳама хорафтигинда бамазаши хӯрда сер мешаванд. Логично. Хелак версия ман шумдагӣ набудам, лекин. Шумо шумдагӣ мегӯям, бу хелак чиз шудагиша? Ким авқоти бемаза хӯрда, сони шаба бо бамазаши хӯрдагӣ? Не, баъз баъз де хе мекунад. Кай хе шуд? Ким хе шуд? Ин не. Ин шумо не, а? Ин шумо он бегонинда бамазаш сразу. Гап нест. Ин фақат ани вуҷонкам бамаза. Ин фиҷонкто. Ани дома бамаза. Дадотона метонам кида? Чӣ хел авқот мекунад? Пельмен хеле коя мекунад, агар рӯзонам касал шуда монад. Ҳа. Метонистианди, а? Ин дадотон бамаза меяни бифетон? Ҳардошон. Ҳардушон. Мана мехе духтар шудан накора. Сразу ҳардушон дилишон меёвид. Тамом. Это ханда чӣ мекунед охираш бе? Беҳтарин, зӯр. Сони гӯяд, ами меҳмонӣ рафтоскинта одамои калоно, именно занҳо мӯл авора мешудиянд. Ҳозир то анҷом выбор мекунанд, то прическа мекунанд, то косметика мекунанд, То кавш пӯштан. То кавш пӯштан, бо зе коро. Анҷом пӯштан, ина И, мекун, и, ина ина, кавш ина. мепӯшид. Мӯдон прическа мекунед, ҳама хелака. Чуве ҳамихе? Чунки бенуршуда наравам, вай ба шарм мекунад. Шарм медоранд, а, бенур шуда раванд. Хушрӯ хушрӯ выбор канда кор. Хушра хушра пӯштан. Барои ҳамин сабабаш. Мӯл авор мешудигаша ҳамбе. Сони самбуса мамбуса кру мерам меҳмонӣ ва. Самбуса мамбуса. Да. Бевай намешад, ягон маъракаве. Манту, Ҳа, дасти хушку холӣ рави дига али чӣ хеди, а? Бо шарм медоред. Бо шарм медоред. Ана. Якумаш анҷом бе, дуюмаш авқот бе, сеюмаш чӣ? Сеюмаш ба нест. Майлаш, ҳама интизор шарм дорем. Ва унҷуве бевақт риста равим, шарм намедорем мисоне? Медорем. Ана бо шарм медорем. Ҳама ба вақттар тайёрӣ данда кора? Да. А ба вақт косметика кадан дакор. Ана, А кас. ба вақт прическа кадан, а ба вақт вай выбор Чанд кадан. соат вақт мебурад барои занҳо? Ҳама ин корове. Як соатам набурад. Як соатам не, охи, мӯлтар будагист. 3 соат. Ана. Худатон мана чанд соат ба анҷомотон, прическаотон тайёр мешавад? Як соат ба не, тапа тапа. Тапа тапа. Ҷош ба? Ин шумо быстрый режим. Ҳа, ин ман 2 соату 3 соат не. Ҳола ин шумо косметикаҳо нест, а? Не, ин ман косметика намекунам. Самбуса мамбуса рафта намехӯред. Ҳама ҳоли майда, калон шавон сони. Ҳа, калон шавед сони. Беҳтарин, зӯр. Сони бо якта саволам ҳай гӯед шумо бе. Умуман ҳамин духтарчаҳо калон шаванд ки чӣ хел орзуи аввалинашон зем духтарчаҳое? Духтарчаҳо хоҳад ки буронда бенаравад, фаша хурсанд кунад. Пӯши хурсанд кунад. Чӣ хел кида? Кӯча буронда обсада хушрӯ када, бош бегонис подарка када ва ноштои шушта хушрӯ ка мемонд. Фақат апи бувашон шавами? Ай дадошонам. Дадошон чӣ хел ки апишон шавад? Не, ва ёва накин фақат коршоно мекунад. Зе коро масалан? Авқота зирбонда биё, элзеку накин вашон касал бош нагар. Зӯр. Апаи дадоям, апаи буваям шудам. Апаи бувам очи. Очи бува. Ваҳоям. Очи буватон ҳам? Ваҳо кидиям расо зегум қачон гапатон мепазад? А ҳама ким ки гапатон зӯртар мепазад? Очам, бувам, дадом, бувам. Ҳамошон ки яхе. Масалан, баъзе бача вайку ё бувашон ки нақстар, ё дадошон ки. Ҳардушонки. Ҳардушон ки ин шумо. Шумо дилёв дехутон. Ҳамаи сразу. Ман нақс мебинам. Киме? Ман дадома. Якум бувитона. Ҳам дуюм дадома, сеюм очам. Беҳтарин, зӯр. Бо ягон гапҳои русска мондагиётон ҳайме? Аз соли нав ҳай. Аз соли нав? Зештуги буд ки соли нав? Дед Мороз, красный роз, сам подарит нос, а не фонарки, золотая шарки. Вай, қандаша занат. Кироя ҳамиқа ман ба шеърҳои зӯр хондагитон, шумо ман йогурт метиҳам. Раҳмат. Яъне аз Файзи Расул, Азалия номаш. Як хӯрда бинед, чи маззош чи хесоне. Клубничный будааст. Клубниковый чи ветон нестан шумо? Мехӯред ми? Ҳа, шуд, тамом, гап нест. Хай, ягон бо гуфтентон бошад, мармад камеру гӯед. Адо? Адоме ҳамаш? Ягон гап намонда дур дилбе? Не. Русска мондагиҳо бошад, гӯед. Не, гуфтам. Тамом, балеш. Раҳматои калон, якта хай гӯем ҳардумон. Агар хоҳед, ки фарзанди шумо низ дар ин барнома иштирок кунад, пас ба саҳифаи инстаграми Кидшоу номнавис кунед. Хотиррасон менамоям, ки сарпарастони барнома ширкати Файзи Расул, Кӯдакистони Арча, доруи Лактаспей ва ҳамкори барнома фотозона Эванте мебошад. Бо шумо будам ман, Баҳоаддин Хоҳоҷиев, ва ин буд барномаи Кидшоу. Хайр, то боздид.